Оғоз кунам ба номи модар, дилномаи эҳтироми модар. Ҳар субҳ равам ба сони хуршед, бо ханда бари саломи модар. Дуруд, бинандагони азизу арҷманд, ба умеди тансиҳатӣ ва саломатии модарони бузург оғоз мекунем нашри якуми барномаи Арзи меҳрро дар соли 2026. Ва воқеан имрӯз боз ҳам чун ҳамешагӣ дар студияи мо иштирокчиён аз роҳҳои дуру наздик омадаанд, то муҳаббатномаи дили худро ба модарони худ бирасонанд. Зеро Арзи меҳр меҳрномаи фарзанд ба модар. Инак иштирокчии аввалро даъват мекунем. Марҳамат. Ман Меҳрона Шоймардонзода. Аз кӯҳ пурсиданд: аз ту сахттару устувортар чист? Гуфт: ҷисму матонати модар. Аз офтоб пурсиданд: аз ту гармтар чист? Гуфт: дили модар. Яъне модар он моҳи дурахшонест, ки бо нури худ шабҳои тираю торики моро равшан месозад. Модар сарчашмаи ҷӯшони ҳаётест, ки ҳастии моро равшан месозад. Дилам оинаи чашмони модар, саросар сурати армони модар. Ба танҳоӣ барояш зор гирям, саропо гаштам пазмони модар. Хеле суханони воло барои модарон. Аммо мегуфтед, ки дар гоҳи танҳоӣ зери лаб барои модар чизе замзама мекунед? Бале, ман худ иштирокчии озмуни Тоҷикистон Ватани азизи ман ҳастам ва аввалин боре, ки ман дар ин озмун иштирок кардам, нахустин суруди ман дар бораи модар буд. Яъне ман суруди модарро замзама кардам. Дар лаҳзаҳои танҳоӣ ин сурудро зери лаб замзама менамоям. Хуб, инҷо имкон доред он суруде, ки зери лаб замзама мекунед ба ёди модар, бо воситаи барномаи Арзи меҳр тақдими модаратон кунед, то ки он кас низ бишнавад. Овози фораматро, чашми гунаҳраматро, шодию ғамғаматро ман ёд кардам, оча. Болину бистаратро, румолаки саратро, тумори дар баратро ман ёд кардам, оча. Ман ёд кардам, оча, ман ёд кардам, оча. Инчунин боз сурудҳое ҳастанд, ки барои модарон ман зери лаб замзама мекунам, агар иҷозат бошад. Марҳамат. Шабе ки модарам меҳмони ман буд, вое, ҳавои шаҳр бӯи деҳа мекард. Аз он ки қиблагоҳам бистарӣ буд, вое, дуову саҷда сӯи деҳа мекард. Аз он ки қиблагоҳам бистарӣ буд, вое, дуову саҷда сӯи деҳа мекард. Аё модар, аё модар, ту медонӣ. Аё модар, аё модар, ту медонӣ. Саломат бошед. Хеле садои гиро ва таманно мекунем, ки боз ҳам дар ин озмуни сатҳи баланд як рӯзе шумо ғолиб гардед. Бале, бинандагони азизи арҷманд, муҳаббати модар моро водор мекунад, то барояш эҷод кунем, тарона хонем ва шеърҳои воломазмун қироат кунем. Инак боз ҳам дар студияи мо иштирокчиёни фаъол ҳастанд, ки иштирокчии дигарро даъват мекунем. Марҳамат. Ман Рустамзода Фотима Рустам ҳастам. Обрӯи аҳли дил аз хоки пои модар аст. Ҳарче доранд ин ҷамоат аз дуои модар аст. Он биҳиштеро, ки Қуръон мекунад тасвири он, соҳиби Қуръон бигуфто, зери пои модар аст. Воқеан ҳам модар ноёбтарин неъмати дунё, сарчашмаи муҳаббати беканор ва азизтарин шахсияти башар аст. Меҳри модар интиҳо надорад. Канори модар дабистони кӯдакии инсон аст. Абармардони олам, шоҳон, шоирон ва олимони машҳури сайёра назди модар сари таъзим фуруд оварданд. Агар ҳарорати офтоб ба миллионҳо градус баробар бошад ҳам, вале меҳри модар аз ин гармии офтоб ҳам зиёдтар аст. Модар, ту биҳишти ҷовидони модар, орому дилу азизи ҷони модар. Эй кош ҳамеша ҷовидон мебудӣ, он қадр ки хубу меҳрубони модар. Офарин, Фотима бону. Воқеан, устод Лоиқ мегӯянд, ки ғамхору ғамшарикон аз мӯи сар зиёданд, аммо ба рӯзи сахтӣ холист ҷои модар. Мо мушоҳида мекунем, ки шумо ҳамроҳи хоҳаратон Зуҳро пайваста дар барномаҳои фарҳангию адабӣ ва ҳамзамон дар шабакаҳои иҷтимоӣ сухан дар ситоиши модар, ватан, дар ситоиши қаҳрамониҳои Пешвои миллат мегӯед. Аммо аз ҳамун хотираҳое, ки модаратон барои шумо ва Зуҳро гуфтаанд, ки масалан ду нафарро чӣ гуна ба воя расонданд, чизе гуфта метавонед? Албатта. Мо ки дугонагӣ ҳастем, дар як замон ки таваллуд шуда ба воя расидем, воқеан барои модарам бисёр сахт буд. Модарам ба мо нақл мекунанд, мегӯянд, ҳар вақте ки хона меҳмон меомад, шумо беист гиря мекардед то он даме, ки меҳмонон аз хона мерафтанд, ва ин барои модарам бисёр ҳам сахт буд. Ман бовар дорам, модари азиз, шумо ин барномаро тамошо доред имрӯз ва мехостам донед, ки бо тамоми вуҷуд дӯстатон дорам. Ман шукрона аз даргоҳи Яздони пок мекунам, ки чунин волидон насибам гаштаасту чунин модари ғамхору меҳрубон дорам, чунин қиблагоҳ дорам ва ҳамеша бо шумо ифтихор мекунам, модари азиз, ва ҳамеша кӯшиш менамоем, ки бо донишу қобилият, зӯру бозӯи хеш Тоҷикистони азизамонро ба ҷаҳониён муаррифӣ намуда, парчамбардори меҳан бошем. Саломат бошед, Фотима, ташаккур мегӯем. Ва албатта, инҷо Зуҳро низ дар канори Фотима ҳастанд ва шеъру таронаҳое, ки дар дил доранд, мехоҳем инҷо замзама карда бошанд ва ё қироат карда бошанд. Марҳамат. Айё модар, асоси қисмати олам ту ҳастӣ, тамоми ҳастии одам ту ҳастӣ, ба олам қаҳрамонон додаи ту, бузургони ҷаҳонро зодаи ту. Агар фарзандҳо қадрат бидонанд, туро бар курсии зарин шинонанд. Ту охир модарӣ, ту охир модари, номат бузург аст, каломи ҳарду пайғомат бузург аст. Воқеан ҳам модарон бузурганд, гувоҳ шери поки сафеди онҳост. Модарон зебоянд, зебоиро мепазиранд. Модар сари гули сабадаки ҳар як хонадон аст. Ягона шахсе, ки фарзандро мебахшад ва дар лаҳзаҳои душвор канораш ҳаст, ин модар аст. Бигзор модарон мисли гулҳои баҳорӣ ханда дар лабашон ҳувайдо бошад. Агар тамоми обҳои дунё ранг шаванду тамоми дарахтони дунё қалам шаванд, боз ҳам дар васфи модар ногуфта мемонад. Ганҷи дунё баркашидам, арзиши модар нашуд, симу зарро баркашидам, қимати модар нашуд, савту созе ҷамъ кардам он қадар, ҳеҷ навои фораме чун аллаи модар нашуд. Саломат бошед, ташаккур, Зуҳробону. Воқеан, бо дар тақвияти гуфтаҳои шумо устод Бозор Собир як шеъри машҳур доранд, мегӯянд ки тамоми долу дарахтони рӯи замин агар ба дасти нависандагон қалам гардад, агар ки ранг шавад оби чашмаву дарё ва барги долу дарахтон шавад агар дафтар, агар навишта шавад дар ситоиши модар, шавад тамому сухан нотамом монад боз. Воқеан агар мо аз рӯи мазмуни ин шеър бигирем, ҳар қадаре ки васф мекунем бузургии модарро ин кам аст ва боз ҳам дар дили кӯчаки фарзандон муҳаббати модар ки ҷӯш мезанад, иштирокчии дигарро даъват мекунем то меҳрномаи худро баён карда бошад. Марҳамат. Ниятқабулзода Шукрона ҳастам, донишҷӯи бахши якуми Академияи идоракунии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба васфи ту, аё модар, ба васфи ту, аё модар, чӣ гӯям то касе ногуфта бошад, чӣ бинвисам касе нанавишта бошад, чӣ ҳам гӯям чӣ бинвисам, қалам орову ҷаҳони одамиро қудрате набвад, ки то охир кунад таъриф меъёри бузургият, кунад тавсиф оҳанги сабурият. Ту молу зар намехоҳӣ, зи сақфи осмон ахтар намехоҳӣ, зи қаъри баҳрҳо гавҳар намехоҳӣ, туро хушбахтии фарзандҳои худ бувад ҳам гавҳару ҳам ахтару ҳам зар. Бузурги ту, аё модар, бузурги ту, аё модар. Шукрона бону, воқеан ҳам қироати баланд ва ҳам шеъри пурмазмун, аммо ба гумони ман ин дар пеши бузургии модарон ҳеҷ аст, вале шумо метавонед бозам идома диҳед шеърхонаи худро ва ё суханони худро дар ситоиши модар. Агар иҷозат бошад, шеъри дӯст медоштаамро аз устод Озар Салим, ки дар бораи модар хеле ҳам воло навиштаанд, қироат кунам. Марҳамат. Модар фаришта буд, модар фаришта буд, фақат болу пар надошт. Шояд ки дошт, шояд ки дошт болу пар, аммо хабар надошт. Ё дошт огаҳӣ зи пару боли хеш, лек майли ҷудо шудан зи ману аз падар надошт. Дар кӯдакӣ, дар кӯдакӣ ба модари худ хостам барам як ҳадия, лек ҷайби ман он лаҳза зар надошт. Зар ёфтам, зар ёфтам ба гоҳи ҷавониву он замон, ҷуз ишқи ёр сина ҳавои дигар надошт. Вақте, вақте ба ёди ҳадия фитодам, ки модарам рӯи лабаш ба ғайри видо эй писар надошт. Модар фаришта буд, дақиқан фаришта буд, ҳатто ба дӯш болу паре ҳам агар надошт. Ташаккур, Шукрона. Хеле шеърҳо ва суханҳои воломазмун ва мо боз ҳам аз шумо бо эҳтиром хоҳиш мекунем, ки дар дигар барномаҳо низ истеъдоди худро нишон диҳед. Хуш омадед. Устод Ашур Сафар як шоҳбайти хеле зебо доранд. Мегӯянд, ки модарон гаҳвора ҷунбонанд рӯзону шабон бо умеде ки яқин мардони майдон офаранд. Инак иштирокчии дигарро даъват мекунем. Марҳамат. Замонзода Аҳмад Ёсин, донишҷӯи курси дуюми Донишгоҳи байналмилалӣ сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон мебошам. Модар ҳастии зиндагии мост, ки бо муҳаббати гармаш роҳи моро равшан мекунад. Аввалин омӯзгори мост, ки бо ҳар суханаш дар дилҳои мо тухми некӣ ва инсоният мекорад. Модар фариштаи рӯи дунё аст. Дасти навозишгараш дардҳоро шифо мебахшад ва дуоҳояш паноҳи рӯзҳои сахт аст. Касе ки ба қадри модар мерасад, бахтиёр аст, зеро биҳишт зери қудуми модарон аст. Шоире боз ҳам мегӯяд, ки то дар ҳаққи мо дуои модар нашавад, дар зиндагӣ роҳи мо мунаввар нашавад. 100 сол агар хидмати модар бикунем, бар як шаба ранҷи ӯ баробар нашавад. Иштирокчии дигар, марҳамат. Агар меҳри падар модар набошад, фалакро ҳеҷ зебофар набошад. Чӣ дорад рӯи ин дунёи фонӣ, агар рӯи хуши модар набошад? Ман Баҳриддинзода Саломат, хонандаи синфи 8-уми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 37, шаҳраки Зарафшон, ноҳияи Айнӣ, вилояти Суғд мебошам. Бар мартабаву мақоми модар мирам, бар шираи ҳар каломи модар мирам. Ҳар шому саҳар ба хона меорад файз, бар субҳи сафою шоми модар мирам. Номе ки ба ман гузошт шӯҳрат бахшид, то умр бувад ба номи модар мирам. Як зумра агар ғуломи дилбар миранд, эй кош ки ман ғуломи модар мирам. Озор диҳанд зумраи модари хеш, ман кош дар эҳтироми модар мирам. Ҳар лаҳза зи дидори писар шод шавад, бар шодии бардавоми модар мирам. Баҳриддинзода Саломат пайваста иштирокчии ин барнома мебошанд, ки новобаста аз роҳи дур ҳамеша кӯшиш мекунанд, ки муҳаббатномаи дили худро бо воситаи ин барнома ба модари худ баён кунанд. Ва ҳамзамон Саломатбону иштирокчии озмуни бонуфузи фуруғи субҳи донои китоб аст мебошанд, ки ман умедворам боз ҳам дар идомаи барнома як шеъри дигар барои модарон тақдим мекунам. Эй ҷонфидои фарзанд, эй меҳрубонам оча, пайванди ҷонам оча, эй қаҳрамонам оча. Шукри худо ки ҳастӣ чун соя дар сари ман, мислат касе набошад дар ин ҷаҳонам оча. Дасти маро гирифтӣ, ҳарфи баде нагуфтӣ, то хуфтанам нахуфтӣ, эй дилситонам оча. Диди азоби қисмат аз дасти тифли гирён, овозат барам ман то каҳкашонам оча. Ман ҳаққи хизмататро ҳаргиз адо насозам, бахшо маро ки имрӯз худ нотавонам оча. Модар мани ҳазинро карди азизи дилҳо, ғайри ту кас набошад дар ин ҷаҳонам оча. Ташаккур Саломатбону, сипос мегӯем, ки шумо аз ин қадар роҳи дур меоед ва муҳаббати дили худро бо воситаи барномаи арзи меҳр ба модари худ баён мекунед. Хуш омадед. Суруди Алла хон, эй модари ҷон, ба гӯшам чун ба гӯши тифли гирён. Суруде хон ки бинмоям фаромӯш дами ғамҳои дунёи парешон. Воқеан модарон моро бо суруди Алла ба воя расонданд, ки мо ҳамеша аз шеъру адаби тоҷикӣ, яъне ки аз шеърҳои шоирони классику муосир огоҳ бошем. Аммо ҳастанд фарзандоне, ки дар ситоиши модарон ҳам шеърҳо эҷод мекунанд ва ҳам таронаҳои баландмазмун. Дар идомаи барномаи арзи меҳр тақдими шумо мегардад як суруди ҷаззоб дар ситоиши модар аз ҷониби Гулпарӣ Орифзода, овозхони ансамбли тарона ва рақси филармонияи давлатии Тоҷикистон. Истиқбол мегирем. Шафқати ӯ доим ҷавон бимон. Шоир мегӯяд: ду биҳиште доштам дар рӯзгори хештан, батни модар он якеву дигаре домони ӯ. Пас аз ин таронаи зебо бозам меҳрномаи дили фарзандонро нисбати модарон мешунавем. Марҳамат. Камина Искандарзода Юсуфҷони Мизров ҳастам, донишҷӯи Академияи идоракунии давлатӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Модарон шахсияти нотакрори зиндагӣ ва ҳастии фарзандон мебошанд. Меҳри бепоёни модар ба мисли китобе аст, ки ҳамаи ҳуруфҳояш аз меҳри фарзанд нависонда шудааст. Меҳри бепоёни модар ба мисли соя аст, ки ҳамеша дар дунболи фарзандон аст, ҳаст, вале ноаён. Воқеан, қадри модарон аз тамоми чизи рӯи дунё барои мо фарзандон воло аст, чун модарон тамоми ҳастии худро барои мо фарзандон мебахшанд. Дар ҳақиқат ҳам шоир мегӯяд: якеро дар ҷаҳон дилбар азиз аст, якеро молу симу зар азиз аст, азизон аз ҳама мавҷуди дунё маро модар, маро модар азиз аст. Ва чун имрӯз вақте ки модари ман маро аз оинаи нилгун тамошо доранд, мехоҳам ҳақиқатан ҳам арзи худро барои модарам изҳор дошта бошам ва бигӯям, ки модарам воқеан шахсияти нотакрор ҳастанд. Маҳз ҳастии модарам аст, ки ман имрӯз, яъне, хушҳолона зиндагӣ мекунам. Таассуф ба он рӯзе мехӯрам, ки модари хешро дар канори худ надошта бошам. Ва вақте ки ман хурдсол будам, модари ман воқеан маро бениҳоят тарбияи хуб медоданд. Ва вақте ки ман яъне, субҳгоҳон ба дарс мерафтам ва баъдан аз дарс меомадам, яъне, медиданд, ки ман баҳои хубу аъло гирифтам, бо дидани ин баробари ман шодӣ шарик мешуданд ва шодӣ мекарданд. Ва баъдан вақте ки бегоҳӣ ба бозӣ мерафтам ё ба дигар ҷо, дер ба хона меомадам ва модарам мегуфтанд, ки чаро дер ба хона омадӣ, бояд писар дар вақташ ба хона ояд ва шаб ношуда бояд ту дар хона бошӣ. Ва баъдан вақте ки ман бо ҳамин роҳ калон шудан мегирифтам ва вақте ки калон шудам, модарам низ боз вақте ки дер ба хона меомадам, мегуфтанд, ки ту чаро дер ба хона меоӣ. Ва ман ба модарам мегуфтам, ки ман калон шудам ва дер ҳам оям, шумо хавотир нашавед. Ва модарам ба ман мегуфт, ки вақте ки ту фарзанддор шавӣ ва ин гуфтаҳои маро дарк мекунӣ. Воқеан, модарон пайваста дар фикри мо ҳастанд ва мо фарзандон дар куҷое ки набошем, модарон моро ёд мекунанд ва дуои нек мекунанд. Хуб, Юсуф, воқеан, мо пайваста мушоҳида мекунем, ки шумо доир ба ватан, модар хеле суханҳои хуб мегӯед дар ҳар маҳфилу дар ҳар чорабиниҳои фарҳангӣ. Шумо ҳамчун як ҷавони фаъол ба он фарзандоне, ки нисбат ба модар беэҳтиромӣ мекунанд ва ҳатто модарони худро дар ҳақиқат бо чашми худ мебинем, ки писанд намекунанд, ба онҳо чӣ маслиҳат медиҳед, то ки аз ин роҳ бигарданд? Зеро шумо аз заҳмати модаратон ёдовар шудед, онҳо тамоман ин заҳматҳоро ба назар намегиранд ва хаёл мекунанд, ки ҳамин гуна ба воя расиданд. Дар ҳақиқат ҳам имрӯз чунин ҷавонон ба назар мерасанд дар ҷомеа ва онҳо вақте ки дар оянда ба ягон мушкилӣ дучор мешаванд, дар он вақт қадри модарро мефаҳманд. Ташаккур мегӯем барои иштирокатон дар барнома. Инак бозам иштирокчии дигарро даъват мекунем. Марҳамат. Муминзода Зиёдулло ҳастам, донишҷӯи Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон. Албатта, дар зиндагии ҳар инсон шахси муқаддасест, ки меҳраш беандоза, дилу қалбаш пур аз меҳру муҳаббат ва дуояш нерӯи зиндагии мост. Ин шахс модар аст. Модар нахустин омӯзгор, нахустин тарбиятгар ва чароғи ҳамешафурӯғи роҳи зиндагии мост. Бо навозиши модар мо сухан гуфтан меомӯзем, бо дуоҳои модар мо ба орзуҳои худ мерасем ва бо меҳри модар зиндагиро зебо мебинем. Имрӯз шеъреро дар васфи модар пешкаши шумо мегардонам. Дар ҷамолат, модари ҷон, нури яздонии ман аст, нури рӯят, модари ҷон, нури чашмони ман аст, он ҷамоли нур борад нури имони ман аст, дар шабистон чеҳраи ту моҳи тобони ман аст, меҳри покат, модари ҷон, дар дилу ҷони ман аст, ҳар дуоят, модари ҷон, шӯҳрату шони ман аст. Устод Сармад дар як байт хеле олӣ гуфтаанд: дасти сабзи модарон гаҳвораҳоро сабз кард, сад баҳори бешумор ояд, насабзад чӯби хушк. Инак бозам иштирокчии дигарро даъват мекунем. Марҳамат. Ман Азимзода Ҳувайлӣ ҳастам.